Ина марама 10,000 сомон Opel Vectra A. Дӯстони азиз, 10,000 сомон Opel Vectra A-и нахадуи сазисани зур. Бе варид, бе ягон чиз. Дӯстони азиз, срочно фурӯшие. Дӯстони азиз, краскаи мошин напанав астае, мошин синят кардаги тайёр астае. Утил дӯстони азиз кардаги аста, акклиматори пачка ва баллонои нав, дӯстони азиз, светои нохели необични. Дӯстони азиз, мошин нахадувай завод мешавам, меравам я салоншавам тозакай. 10,000 сомонӣ ҷои сум гириша дига 1 сомон арзона мешавад ахираш. Дӯстони азиз, соли мошин 1992 сола. Дӯстони азиз, потолоку, салончаш ҳамаш тозак астае. Утил дорад, фақат ки ҳуҷҷатош буд шудагиае. Акклиматори пачка мондаги, баллонои нав задаги астае, кузовуш мегӯяд созае. Бовар кунед, хаем як ҳуҷҷатш мекунед, мақсад тамом. Бо дӯстони азиз, галавни синят кардаги тайёр астае. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, совхози Дуда. Дӯстони азиз, 10,000 сомон ҷои сум гириша дига барои арзон шудан мегӯяд илтимос занг назанед. Дӯстони азиз, дутта рақамҳоро дар поёни видео мондаги аст, рақамҳои мегафон аст ва рақамҳои дастишон. Занг занед, маълумотои пурраша гиред. Ҳамин 10,000 сомон мегӯяд ахири ҷои сумгириш. Дӯстони азиз, ина мошинои арзон фақат дар канали Бухтор Авто. Марама занг занед, маълумотошро бухтон гиред.